ассалому алайкум ба ҳама бародаро ва ҳама шахсоне ки ҳаррӯза наворҳои моро аз канали Мошин Савдо тамошо мекунанд. Як бор дигар хуш омадед бародаро. Дар навори имрӯза якчанд мошинои фурӯшӣ дорем аз шаҳр ноҳияҳои кишвар. Нархҳои имрӯзаи мо сар мешавад аз 9500 сомон. Навора бародар то охира тамошо кун, лайк зӯра фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшии заминхона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мисли ҳар вақта меброяд. Имо WhatsApp ҳастай, ба тариқи мо WhatsApp равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгиротон бародаро, зинда бошен. Курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. Ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. Навори имрӯзаро сар мекунем бародаро аз Opel Astra F ки соли барориш 1995 объем мотор боша 1.6 литрай. Сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. Мошин гуфтае дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллони нав дорад. ҳуҷҷатҳош буҷдагай электропакет дорад. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар ноҳияи ҳамадонӣ қарор дорад. 24 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 156 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Hyundai Sonata соли барориши 2010 сол. объем мотор бошад 2.0 литр. сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш автомат. мошин гуфтае аҷоиботай ягон расход надорад. ҳолаташ хубай, фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол бародаро дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. 83 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 541 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед дар ами рақам мо биёен бо ай пеш муомила дора гап занон мекунем. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Frontera соли барориш 1999. объем мотор бошад 2 литр. сӯзишворӣ бошад бензинай, коробкаш механика. мошин ягон камбудӣ надора, мега соҳибаш. передокош 100% кор мекунад, фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Данғара бародаро қарор дорад. 65 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 424 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтае марҳамат дар ами рақамҳо занг занем биёен ай пеш муомила дора бо арзонаш мекунем. савдо мешава яъне. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1996. объем мотор боша 1.8 литр. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошина гуфтае дар ҳолати хуб қарор дорад. сечкаи простоя, объем нишкардагӣ. ҳуҷҷатҳош 10 моҳи дига ҳастай, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Файзобод бародаро қарор дорад. 35 000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 228 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед. али шамиша гуфтае вариантҳо дошта бошен, пешниҳод кунед, мебинем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба эълони навбатӣ бародаро. як бародар самбуфери фурӯшӣ доштаем. дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. чиқаде ки дар раст мебинен ҳолатча 500 сомон нархаш кадай. марҳамат шахсоне ки дар кораи самбуфер метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед, нархгузорӣ кунед ва метавонед харидориш кунед. ва боз бародаро як кондитсионери фурӯшӣ дорем. дар ноҳияи Фархор қарор дорад. 1300 сомон нархаш кадай. шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. дар ами рақамҳо WhatsApp имо ҳастай, метавонед ба тариқи WhatsApp имора муроҷиат кунед. Chevrolet Lacetti соли барориши 2008 сол. объем мотор боша 1.6 литр. кузов седан, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб, салон кожнӣ, баллонош 95% гуфтае фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 33 000 сомон бародаро нархаш кадай соҳибаш. бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 215 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтае бо муомила дора арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. лайк зӯра бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ.
Honda сервисори барориш 99, объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензинаи бародаро, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш 4 баллони нав дорад. Мошина фақат мешини ҳай мекунӣ. Фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбеи бародаро 36500 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 238000 рубл мешавад. Харидор аниқ бошад гуфта биёин пеш муомила дорад, бо арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи бародар дарёфт кунед. BMW 3 серия S соли барориш 1998, объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш нахаду ягон дард надорад, документ дорад, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбеи бародаро 27000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 176000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта бо арзонаш мекунем. алиш намешавад, фақат фурӯхта мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1995, кузуфи хэтчбек, объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш механика. мошин 100% мега техас моторш навай, срочна пул зарурай, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷандаи бародаро 19000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 123000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта бо муомила дора арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи хубаш кадай, марҳамат занг занед, мошинаи даст натен. Opel Vectra аз соли барориш 1988, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш механика. мошин нахаду мега газа бензин кор мекунад, срочна пул дар кор, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷандаи бародаро 9500 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 61000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта бо арзон мешавад. алиша мешавад гуфта ба ягон намуд мошин вариантҳо дошта бошен, хулоса пешниҳод кунед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. нархи хубаш кадай, марҳамат занг занед. Daewoo Nexi соли барориш 1996, объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш 4 баллони нав дорад, мотор нав, ходовоиш 100%. фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 10000 сомон бародаро нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 65000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта бо муомила дора арзонаш мекунем. барои маълумоти бештар ба даст овардан шахсони харидор ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1997, кузов седан, объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай гуфта фурӯхта мешавад. айни ҳол дар шаҳри Бохтар қарор дорад, 26000 сомон бародаро нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 169000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта бо арзон мешавад. алиша мешавад гуфта вариантҳо дошта бошед, пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997, кузуфи универсал, объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад, мега соҳибаш ҳамаи тарафа созай мошин, мотораш 100%, расход надорад, дуруношам навай, беруношам созай, краскаш ягон камбудӣ надорад, ходовой созай, 4 баллони нав дорад, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, варид кафидагӣ надорад. касе бигирад гуфта баракат меёвад, худохоҳ. дар шаҳри Бохтар мошин айни ҳол бародаро қарор дорад, 27000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 176000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфта марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. Зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ва нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошед худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яке мо ва шумо бошад.